5 ҳормоне ки занҳоро тез пир мекунанд. Занҳо аз пирӣ беш аз марг метарсанд. Барои он ки пӯстатон бармаҳал пажмурда шуда дар рӯи ва гарданатон ожангҳо пайдо нашаванд, бояд ба саломатии худ диққати ҷиддӣ диҳед. имрӯз мо ба шумо бо нувони азиз дар бораи 5 ҳормоне маълумот медиҳем ки занро ба зудӣ пир мекунанд. Эстроген ин ҳормон аслан масъули системаи репродуктивӣ мебошад ки ҷавонию зебоии пӯст, мӯи сар ва мустаҳкамкунии устухонҳо маҳз аз ҳамин эстроген вобастагӣ дорад. бо гузашти сину сол, махсусан дар давраи менопауза, миқдори гормонҳои эстроген дар ҷисми зан кам шуда. дар натиҷа пӯсти рӯй хушк ва пажмурда мешавад, мӯи сар мерезад ва нохунҳо зудчикан мешаванд. Прогестерон давраи ҳаҷбиниро ба танзим медарорад. ҳолати равонии хуш ё нохуш будани табъи зан низ ба ин ҳормон вобастагӣ дорад. вақте ки миқдори прогестерон дар ҷисми зан кам мешавад, ба бехобӣ гирифтор шуда тез-тез ба ҳолати стресс меафтад. пӯсти рӯяш чандирии худро аз даст медиҳад ва пажмурдаю пурожан гашта пеш аз муҳлат пир мешавад. Кортизолро ҳормони стресс низ меноманд. ин ҳормонҳоро ғадуди болои гурда ҳосил мекунад. кортизол дар саломатии инсон нақши муҳим дорад, чунки ҷараёни мубодилаи моддаҳо дар организм ба он вобаста аст. зиёд шудани миқдори ҳормонҳои кортизол дар ҷисми зан боиси таҳшин шудани равғанҳои организм мегардад. бо унвоне ки дар ҷисмашон ҳормони кортизол аз миқдор зиёд аст, шикамашон равған гирифта калон ва овезон мешавад. афзудани миқдори ҳормонҳои кортизол ҷараёни пиршавии ҳуҷайраҳоро тезонида боиси бармаҳал аз даст додани зебоӣ ва ҷавонӣ мегардад. Тестостеронро гормони мардона меноманд, вале дар ҷисми занон низ дида мешавад. кам шудани миқдори тестостерон ба суст шудани мушакҳо оварда мерасонад. дар натиҷа нерӯи инсон кам шуда худро беҳолу бемадор ҳис мекунад ва дасташ ба ягон кор пеш намеравад. гормонҳои ғадуди сипаршакл гипотериоз, яъне норасоии ҳормонҳои ғадуди сипаршакл боиси сар задани бемориҳои гуногун гашта ба саломатии репродуктивии зан низ бетаъсир намемонад. камшавии ин ҳормонҳо боиси он мегардад ки зан худро ҳамеша мондашуда эҳсос карда, таровату зебоии пӯсташро аз даст медиҳад. бонувонро лозим аст ки ба кори ғадуди сипаршакл диққати ҷиддӣ диҳанд, зеро норасоии ҳормонҳо занро фарбеҳ ва барвақт пир карда метавонад. барои пешгирии пирии бармаҳал чӣ бояд кард? тавре ки дар боло оғоз карда будем, ҷавон ва зебо мондани зан аз бисёр ҷиҳат ба ҳормонҳо вобастагӣ дорад. барои он ки миқдори ҳормонҳои дар боло номбаршуда дар ҷисми шумо аз меъёр зиёд ё кам нашавад, ҳаёти солим ба сар бурдан лозим аст. хоҳед ки ҷавонию зебоии худро нигоҳ доред, ҳар пагоҳӣ ба машқи бадан машғул шавед. хӯрокҳои серғизо ва меваю сабзавоти тару тоза истеъмол намуда, ҳаргиз аз косметикаи бесифат истифода набаред. кӯшиш кунед ки ба майдачӯйдаҳои зиндагӣ аҳамият надода, таби худро ҳамеша болида нигоҳ доред. соле 2 маротиба аз ташхиси ҳормонӣ гузаред. фаромӯш накунед ки ҳар як зан бояд ақаллан дар 6 моҳ 1 маротиба ба назди духтури занона рафта аз вазъи саломатии худ бохабар гардад. дар баробари дигар ташхисҳо аз ташхиси сатҳи гормонҳо гузаред. дар сурати пасту баланд шудани ҳормонҳо, духтур ба шумо сари вақт табобат мефармояд ва шумо солимию ҷавонии зебоии худро нигоҳ медоред.